Ассалому алайкум дӯстон. Ҳозир мо оиди кирм, яъне кирмҳое ки дар инсон вуҷуд дорад, оиди он суҳбат мекунем. Он кирмҳое ки дар шиками одамӣ пайдо мешаванд чаҳор навъ аст. Якум кирми дароз ки онро ҳаёт меноманд ва ба русӣ аскарида аст. дуюм паҳни дароза ки ба тоҷикӣ кирми кадудона ва ба русӣ салитёр мегӯянд. сеюм гирдшакл. чорум бошад майда ки инро ба русӣ астритси мегӯянд. оиди ҳамин каме мо маълумот хоҳем дод. якум ҳаёт, яъне кирми дарози сурхи дар рӯдаи болоӣ, яъне дар рӯдаи борик пайдо мешавад. гоҳо бисёр шуда меравад. аломати он, яъне аз куҷо фаҳмидан мумкин аст ки ҳамин кирми ҳаёт аст. яъне дард кардани рӯда, сустии набз, хунук шудани дасту поҳо, сурфаи хушк, вазнинии аъзо, дам шудани шикам, дар вақти хоб рехтани оби даҳон вале рӯзона хушк гаштани лабу даҳон. ин нишонаҳое ки кирми ҳаёт буд. дуюм кирми кадудона дар рӯдаҳои ғафс, яъне дар рӯдаи кулун ва курруда ба ҳам мерасад. аломати ин баъзан баланд гаштани иштиҳо ва баромадани кирм бо ахлод, баъзан бидуни ахлод. кирмҳои кадудона монанди занҷир шакли дарозро ташкил мекунанд. сеюм кирми гирдшакл ҳам дар рӯдаҳои ғафси мазкур ба зуҳур меояд. яъне ҳамин кирми кадудона ҳам дар рӯдаҳои ғафси мазкур ба зуҳур меояд. чорум ин кирми майдаи сафедтоб, ин дар рӯдаи рост пайдо мешавад. аломаташ бо бироз, яъне бо ахлод баромадани кирмҳои борики сартез чун нуги сӯзан ва дағдаға, яъне хориш кардани мақъад аст. яъне агар ҳамин аломатҳо бошад, ин кирми майдаи сафедтоб мебошад ки чӣ хеле дар боро гуфтем. ин ба русӣ астритси мегӯям. яъне барои ҳамин чӣ аз чӣ бояд истифода кард, яъне ба кадом пешниҳодҳо метавонад як нафъи калон расонад, яъне барои нест кардани ҳамин кирмҳо. ман ҳамин сир русиқати чиснок беҳтарин чизе ҳаст ки барои қариб ҳамаи намуди кирмҳо бисёр нафъи калон дорад. инро яъне чӣ кор кард? яъне дар меъёри эътидол бо сирко, ман ҳамин агар ҳамин хусуси ман ҳамин ҳозир мо 6% гирифтагием себи хусуси себ, агар ҳамина бо ҳамин сирко хӯрдан ҳар рӯз хӯрдани ҳамин навъҳои кирми меъдаро мерезонад. ман ҳамин тавсие ки аввал мо гуфтем. дуюм тавсие ки мо мехоҳем гӯем, яъне 3-4 грамм пудинаи оби ман ҳозир мо дар шакли тар, аз сабаби ки ҳозир ҳамин ҳаст, дар ҳама ҷо ҳаст, ман ҳамин шакла дора пудинаи оби. ҳамина агар пудинаи хушк бошад, ина дар ваё ҳаст, яъне хушк карда гирифтагианд. агар хушкш бошад 3-4 грамми ҳамин кифоя. агар дар ҳамин шакли тар бошад, ин 15-20 грамм ай ҳамина кофта бо асал ва намак омехта карда хӯрдан кирмҳои шикама бисёр як ин натиҷаи хуб медиҳад. ҳатто кирми кадудонаро ҳам дафъ мекунад. ман бисёр як тавсияи хуб аст. гарчене оддия ман ин пудина дар ҳама ҷо ҳаст. ман ин пудинаи дар лаби ҷӯйборҳо, дар яъне ҷое ки сероб аст, ҳамин ҷа бисёр мерӯяд. ҳамин бо ҳамин асал, намак бисёр як вай натиҷаи калон медиҳад. дигар пешниҳоде мо мехоҳем кунем. ман ҳамин барги шафтолу, барги шафтолу ҳама ҷода ҳаст. барги ман ҳамин шафтолу, барги шафтолу мо чӣ кор мекунем? ман ҳамин барги шафтолуро 50 грамми ҳамина 50 грамми ман ин барги шафтолуро оби ҳамина мегирем. 50 грамми ҳамин тамоми кирмҳои меъдаро нест мекунад.
یعنی استعمال میکنیم 50 گرم آب همین اگر ما استعمال کنیم نیست میکنیم. این در یکم حالت. در دوم حالت من همین آبی برگ همین شفتالو رو گرفته، یعنی مولیدن همین آبی برگ شفتالو بر نوف کرم شکم رو دفع میکنه. بعد دیگر توصیه که ما میخوایم پیشنهاد کنیم، توصیه دیگر ما این خوردن 7-10 گرم زنجبیل. من همین زنجبیل تیزی که هست همین را بعدی کوفتن خوردن همین کرم شکم رو میریزونه. بعد ریشه درخت بادام تلخ رو در آب جوشانده اگر اون آب رو نوشیم کرم معده نیست میشود. بعد صابون رو شمچه ساخته در مقعد بردارند، کرم های مقعد رو دفع میکنند، خصوصا در کودکان. بعد دیگر توصیه که ما میخواهیم کنیم، یعنی این توصیه هفتم میشود، هر روز 2 گرم از تخم خردل، من بی تخم خردل که اینه چی گفتیم گارچچنی میگن روسیش قطعی پراشو گارچچنی. من اگر 2 گرم همینه تخم همینه اگر سویده با پودینه، خیلی کوز پودینه رو ما گفتیم، من همین پودینه که همین پودینه بسیار پودینه نوی خوب شه، یعنی پودینه دشتی میگم. اگر همینه یعنی 2 گرم همین تخم خردل و همین پودینه رو اگر سویده یعنی استعمال کنیم کرم های معده رو میریزونه. بعد دیگر توصیه که ما میخوایم کنیم، یعنی در هر یک ویدیو ما تاکید میکنیم که ما فقط همون توصیه رو پیشنهاد میکنیم که دسترس باشه، یعنی پیدا کردن این آسونه. من همین اولو، من اینجا برگ اولوه، من همین برگ یا ریشه اولو رو اگر در آب جوشانده همین آب اگر نوشیم کرمای معده رو با پرگی نیست میکنه. بعد دیگر با شکل دیگر استفاده کردن همین چخیل، من همین برگ اولو رو میکوبیم با سیرکو، من چخیل رو با در پیشینه نشون دادیم، من همین با همین یکجویا کرده اگر با زیر نوف بندن کرمهای رو دارو میکشد. من یک توصیه بسیار خوب. من برادران باقی در امان خداوند باشید.